салом бинандагони Хабар Тч. Вазорати сохтмони Россия хабар дод ки низоми вуруди муҳоҷирон аз Тоҷикистон, Узбекистон, Қазоқистон ва Туркия барои кор даъват карда шуданд. дирӯз президенти Россия Владимир Путин гуфт ки дар бораи муҳоҷирон ба ҳаракати пештар ки муҳоҷироне ки кор мекарданд дар стройка, яъне каменщикҳо, шкатурчико, малярщико, аз ҳамин муҳоҷирон даъват карда шаванд аз Тоҷикистон, Узбекистон ва Қазоқистон, Туркия. Як қатор одамҳое ки муҳоҷиронро ҷудо мекунанд аз ин шаҳрҳо, на ҳама, барои на ҳама мекушоянд. Масалан гӯем аз Тоҷикистон як 200 нафар ё ки тариқи 300 нафар мегиранд. аз Ӯзбекистон ҳам ҳамин хел 200-300 нафар. баъд ҳамин хел ҷамъ мекунанд, таги 1000 одам, таги 1000 одам ҷамъ мекунанд, мебиёранд Россия ва тақсим мешаванд ба шаҳрҳое ки ҳамонҷо стройка одам зарур аст, муҳоҷирон. дар ин ҷо аниқаш гуфтагӣ нестанд ки чанд нафар, яъне чанд нафар меояд ба Русия даъват мекунанд ва ё самолёт бояд парвоз карда биёянд ба наздикӣ. ҳоло маҷлис карда истоданд, намедонед чӣ хел даъват мекунанд ва киҳоро даъват мекунанд. агар даъвати умумӣ кунанд, ҳама каса мебиёянд, яъне намедонед киҳоро чӣ хел фарёд мекунанд. масалан ё ҷудо мекунанд. ин тасмими ҳоли дар ҳолест ки қаблан Владимир Путин раиси ҷумҳурии Русия ба кабинаи вазирон дастур дод дина ки ба масъалаи сода кардани ҷалби муҳоҷирон меҳнатӣ ба сохтмонҳо расидагӣ кунад. яъне дидед, маънои гапи он аст ки Путин яъне гуфтани аст ки аз Тоҷикистон ба камаш 500 нафар омаданаш дар кор ва Ӯзбекистон ҳам 500 нафар. ҳаминро дида мебароянд ба наздикӣ ҳамин ҳафта ё ҳафтаи оянда. бинандагони Хабар Тч, шумо дар комментария нависед ягон чиз агар фаҳмидед ки кай инро даъват мекунанд. ҳамин ҳафта ё ҳафтаи оянда сумкаотонро ҷамъ кунен, чамадонаи ғун дорен, тайёр шуда истен ки ба стройка даъват мекунанд. мебояд албатта, кору фаъолият мекунед ва ҳамаш иншоалло назм мешавад. лайк монед ва поделиться кунед.